агар ҳамин ҷанги севими ҷаҳон худо накарда рӯзе сар шавад, на барои ховари миёна, на барои Северни поток 2 ва на барои сласови гази Америка сар мезанад. Ин ҷанг барои Реалу Барселона ва миёни мухлисони ин ду тим баргузор мешавад ки худо аз оқибаташ башариятро нигаҳ дорад. Албатта ин як нав шӯхӣ аст ки кам ҳақиқат дорад. Салом ва бознам салом мухлисони Барселона. Медонам ки чандон таби болида надоред, аммо чӣ кунем ки футбол чунин аст ки на ҳама вақт пирӯз мешавед. Дишаб дар Мадрид Эл-Классикои навбатӣ баргузор шуд. Ин бозиро ҳатто хобулудтарин одамон дар дили шаб тамошо карданд. Албатта ғайр аз онҳое ки ана дар ҳамин вақт свет надоштанд. Эл-Классико бозиест ки онро ҳатто телевизионҳое ки дар 300 сол як бор футбол намоиш намедиҳанд нишон доданд. 90 дақиқа драмаи футбол зери борони шадид, драмае ки ҳатто Шекспир орзуи навиштанашро мекард. 90 дақиқа футболе ки ба касе шодиву нишод ва ба касе як улам ғаму ғусса овард. Эл-Классикои пешинро Барса дар майдони худ бо ҳисоби 1-3 бохта буд ва мухлисон албатта реваншро интизор буданд. Аммо пештоз бояд бигӯем ки гуфти Руссо не тута была. ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. агар шумо дар 1x аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард, зеро агар аз сари нав регистратсия карда дар ҷои промокод Барса тиҷӣ нависед, дар аввалин ставка кардагиатон $100 ба ҳисоботон мегузарад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи видео. Аммо бародарон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳам ба вақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. Роналд Куман бар муқобили Реал чунин ҳайатро гузошт ки шакли бозигузорӣ 3-4-3 буд. Тештеген чунин мешавад ки дар дарвоза Климан Лангле, Араухо ва Оскар Мингеса дар хатти муҳофизат, аз канорҳо Дес ва Алба, дар минтақаи такягӯи Бускетс ва Де Йонг ва сегонаи ҳуҷумро ин маротиб Месси, Педри ва Дембеле ташкил кард. Вазири дифои Барса Жерар Пике ба майдон наомад, ҳарчанд ки гуфтанд бо Сузан Дору ҳам бошад бозӣ мекунад. Гризман дар ҳайати захиравӣ нишаст. Умуман бояд шукр кард ки ӯ дар қисмати дуюм бозӣ ба майдон баромад. охир баъди таваллуди фарзанди севум умуман дар ин бозӣ ширкат карданӣ набуд. агар нафаҳмида бошад тоҷикӣ карда мефаҳмонем чили занашро мебаровард. аммо бало ба паси ин гапҳо биёед бинем ки Барса чӣ хел ин бозиро бой дод. гуфти бобои ғулом да очень просто. гирифту дар 15 дақиқа 2 гол сар дод. аммо ҳамаш аз он сар шуд ки Реал як ҳуҷуми барқувар кард ва дар пай як дарҳаму барҳами Карим Бензема бо пушти по тӯбро вориди дарвозаи Тер Штеген кард. Карим ку ҳар хел гол мезанад, аммо инаш дар нисбати Барса камтара таҳқир буд. гуфти ӯ гапҳои итай бадам неда. дар Эл-Классико боз бо пушти по. ин гол дар дақиқаи 15-уми дидор рух дод. баъди ин ҳам Реал фишори худро болои Барса кам накард. Винисиус аз голҳои задаш ба дарвозаи Ливерпул дар Лигаи Чемпионҳо илҳом гирифта буд ки пай ҳам аз канори майдон ҳуҷум мекард. аснои чунин як ҳуҷум ӯро аз по задам ва довар ҷарима таъин кард. Тони Крос ба назди тӯб ҳозир шуд. зарбаи ӯ аввал ба Дес бархӯрду, баъд ба Алба ва баъдам вориди дарвоза шуд. агар онро ба номи Крос нависем, пас Тони голи худро дар дақиқаи 28 зад ва акнун баъди 30 дақиқаи бозӣ Барса 2-0 месӯхт. рафти бозиро Реал контрол мекард, ҳарчанд ки бачаҳои Куманро ғайр аз ҳуҷум дигар ягон коре намемонад. бо кушода гаштани бархе аз минтақаҳои майдон ҳангоми ҳуҷумҳои Барселона, Реал имкон пайдо мекард ки контрҳуҷум кунад, вале дастаҳо бо ҳамин ҳисоб дар қисмати якум ихтифо карданд. ҳанӯз дар охири қисмати якум Антуан Гризман омодагии худро барои ба майдон омадан оғоз карда буд ва пеш аз садои ҳуштаки довар ба майдон баромад. Барселона дар ин бозӣ ғайр аз обрӯ қариб ҳамаи чизро аз даст дода буд ва танҳо мебоист ҳуҷум карду баст. охир ин бозӣ як нав бозии ҳалкунандаи чемпионат маҳсуб меёфт. 15 дақиқа баъди гузашти қисми дуюм Барселона ба ҳар ҳол голи худро зад. даст болои сина монда бояд бигӯем ки шогирдони Куман ба ин сазовор буданд. аммо голро на Мессиу Дембеле ва на ҳатто Педри, балки Оскар Мингеса зад. шояд тараддудҳо дар бораи тамдиди шартнома кор дода истодааст. хулас дар дақиқаи 60 бозӣ Барса як ҳуҷуми мавқеъгирона кард ки партофти Албаро Оскар ба гол табдил дод. акнун барои Барселона имкони хуби баробар кардани ҳисоб пайдо шуд, зеро Реал акнун бештар ба хатти дифоъ таваҷҷӯҳ мекард. баромадани Мориба ба майдон ранги бозии Барсаро тағйир дод, вале на ба ҳадди лозима. бозӣ ба оҳистагӣ ба поён мерасид ва бозингарони Реал бештару бештар асабӣ мешуданд. ин буд ки дар муддати ҳамагӣ чанд дақиқа Каземиро 2 корти зар гирифта бозӣ ба дар шуд, вале ин кор дар дақиқаи 90 буд. то охири бозӣ бошад зарбаи бозингарони Барса ба павлочуби дарвоза бархӯрд, аммо на зиёда аз ин.
با همین ال-Классикои дуюми این мавсимам ба бахти мухлисони Реал ва ба бахти баргаштаи мухлисони Барселона ба фоидаи Реал анҷом шуд. Реал бе Рамос ки ҳамагӣ дирӯз гуфта буд ки Реал як умр аз дасти аниқтараш аз пои Месси ситам мебинад ғалаба кард. Месси бошад дар намудани Рамос ҳам коре карда натавонист. Ғалабаи Реал тағйиротро дар ҷадвали чемпионат ворид кард. Акнун Реал аз Барселона пеш гузашт, аз рӯи холҳо ба Атлетико баробар шуд, ҳарчанд ки Симеоне як бозии дигар дорад. Вале эл-Классико бозиест ки инҷо ҳамаи чиз аз коғази тоза сар мешавад ва он ба бозиҳои қаблӣ ва баъдӣ ягон иртиботе надорад ва шояд дар идома Реал имтиёз аз даст хоҳад дод. Охир онҳо дар ду фронт бозӣ доранд. Барселона бошад силсилаи ғалабаҳои пайҳами худро хотима бахшид, аммо Куман ҳанӯз аз чемпионат даст нашустааст, зеро аз лидери чемпионат ҳамагӣ як хол кам дорад ва ҷои шубҳае нест ки ду дастаи мадридӣ дар бозиҳои баъдӣ имтиёз аз даст хоҳанд дод. Мухлисони Барсаро гуфтаниям ки тоқат ва бозам тоқат. Гуфти Игнат Васильевич терпи казак, атаман будиш. Зиқ нашавед, охир туп гирд асту майдон ҳамвор ва ин гулула ҳар ҷонибе ки хоҳад ҷар мешавад. Ин маротиб ҷониби дарвозаи мо як бор зиёдтар ҷар шуд ва албатта дар бозиҳои дигар тарафи ҳариф ғел мехӯрад. Ман ба ин боварӣ дорам, вале ман дар ин гирӯдор дилам ба мухлисони Барса ки бечора маҷбуранд то эл-Классикои дигар термаву пичинги мухлисони Реалро тоқат кунанд, бозам агар Барселона дар он ғолиб ояд. Ҳарчанд ки эл-Классико ҳам шукӯҳу ҷалоли пешниҳаро аз даст додааст ва бозам агар Месси ин тобистон аз Барса равад, пас эл-Классико чизе намемонад. Барои имрӯз бас. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.